27 октябр дар шаҳри Бохтар бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон коргоҳи мебелсозии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Акобир мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. Коргоҳи мазкур аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Нуралӣ Бекназаров бо харҷи қариб 3 миллион сомонӣ сохта шуда дар ин ҷо асосан номгӯи зиёди мебел аз қабили мизу курсиҳо барои хона ва муассисаҳои таълимӣ, мебел барои коргоҳу ошхона ва маҷмӯи мебел барои манзилҳои истиқоматӣ истеҳсол карда мешавад. Дар маҷмӯъ иқтидори солонаи коргоҳ коркарди зиёда аз 15 000 тахтаҳои махсус ба монанди ДСП, МДФ, ДВП ва истеҳсоли 600 маҷмӯи мебелҳои гуногуни мулоим буда, дастгоҳу таҷҳизоти зарурӣ аз хориҷи мамлакат аз ҷумла Туркия, Италия ва Чин ворид карда шудааст. раванди истеҳсоли мебел ки аз ҷониби мутахассисони соҳаи саноат мураккабтарин кор дониста мешавад, дар асоси дархости ташкилоту муассисаҳо ва аҳолӣ пурра дар дохили корхона сурат мегирад. ашёи хом ба монанди чӯбу тахта, фурнитура ва дигар қисмҳои металлӣ ки барои истеҳсоли мебел зарур аст, аз хориҷи мамлакат ворид карда мешавад. Ба гуфти масъулони ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Акобир, тамоми намуди мебел ки дар ин ҷо истеҳсол карда мешавад аз лиҳози тарҳ ва сифат ҷавобгӯи стандартҳои замони имрӯз буда дар бозори Тоҷикистон харидорони бештар доранд. Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба иқдоми соҳибкор баҳои баланд дода, таъсиси чунин коргоҳҳоро дар таъмини бозори дохилӣ бо маҳсулоти ватанӣ муфид арзёбӣ намуданд. Аз ҷумла таъкид карда шуд ки дар вақти истеҳсоли мебел пеш аз ҳама таваҷҷӯҳ ба сифат ва тарҳи он равона карда шавад. Зеро имрӯз дар бозор молу маҳсулоте метавонад рақобатпазир бошад ки дорои сифати баланд ва ҷавобгӯи замони муосир аст. Бо дарки муҳимияти ин масъала, масъулони коргоҳи навтаъсис мутахассисони варзидаро ба кор ҷалб намуда, дар вақти истеҳсоли ҳама намуди мебел ашёи сифаташ баландро истифода мебаранд. Дар саҳни ҳавлии коргоҳи нав маҳсулоти истеҳсолкардаи корхонаҳои саноатии шаҳру ноҳияҳои минтақаи Бохтари вилояти Хатлон ба намоиш гузошта шуд. Дар корхонаҳои саноатии вилоят дар давоми 9 моҳи соли равон ба ҳисоби 7 миллиарду 81 миллион сомонӣ молу маҳсулот истеҳсол карда шудааст, ки дар қиёс ба ҳамин давраи соли гузашта 1 миллиарду 76 миллион сомонӣ зиёд мебошад. Бахшида ба 30-мин солгарди истиқлоли давлатӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон 66 коргоҳу корхонаи нави саноатӣ бо фарогирии 700 ҷойи корӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд ва дар 15 иншооти дигар корҳои сохтумонӣ ва васлу насби хатҳои технологӣ идома дорад.